тамошобинони гиромӣ, вақтҳои охир ютуб беҳад суст кор мекунад. Телефони манам ҳамин хел загрузкаш душвор, ютуб даромадан намешавад тамоман. Шумо метавонед барои ютуби шумо кор карданаш ана ҳамин Super VPN скачат кунед. Беҳад приложенияи нағз. вақте ки ҳамин Super VPN скачат мекунед, ютуби шумо нағз кор мекунад, ягон чиз монеагарӣ намекунад. маҳз ана ҳамин Super VPN духтаро дидед, ана ҳамин Super VPN беҳад приложенияи нағз барои кор кардани ютуб. Шахсан барои ман духтаро ютуб аз ҳама площадкаи осон барои кор кардан. Дзен, рутуб, ин чизо тарафҳои Тоҷикистон ба нишон наметиҳад. Ба ҳамин хотир ман ютуба интихоб кардагӣ. бори дигар такрор мекунам ки ана ҳамин Super VPN скачат кунед, ютубатон нағз кор мекунад, пул намегирад, бесплатное приложение, бепул. духтарои азиз, ман тарзи пирашка омода карданама аз аввал то ба охир барои шумо навор мекунам. инҷо бошад лёгкии гов, яъне ки шуш мегӯяна, шуши гов. пеш аз пирашки тайёр кардан ман дар дохили об мемонам як шаб пеш. ана ҳамин хунош тоза мешавад, баъдан меҷӯшонам, камтарак биринҷ илова мекунам ва мепазам ва аз мясорубка мегузаронам. барои шумо ба пуррагӣ навор мекунам. ана духтаро, ман як шаб пеш ҳамин лёгки тар кардагӣ будам. ана ҳамин хел мешавад. обаша ҳозир мепартоем, оби нав мегирем ва меҷӯшонем. духтаро, инҷо картошкия барои начинкаи пирашки тайёр кардам. барои чӣ картошкаи ман зард мешавад, ман куркума илова мекунам. куркума барои шикама дам накардан, барои воспалениyaҳоя баровардан беҳад фоида дорад. ба ҳамин хотир ман доимо куркума илова мекунам. баъдан инҷо ҳозир аз мисарубка мегузаронам. пиёза майда кардам, анамин лёгкии гова майда кардам, ҳамаша ҳозир гузаронида, баъд бирён мекунам, приправа кати, баъдан начинка мекунем. ана хамир боз камтар дига бардошта шавад. духтаро, инҷо биринҷ камтарак пухтам, тақрибан 1 кило анами хел ливер мешавад ва 1 стакан биринҷ пешакӣ мепазам ва илова мекунам. ана ҳамин гуна илова кардам. мурч, чесноки хушккардагӣ, намак, приправа ҳамаша илова мекунем ва анами хел дар муддати тақрибан 20-25 дақиқа мепазад ва ба пирашки илова мекунем. рецепташа мондагӣ ҳастам, дар канали мо бинед. беҳад пирашкиҳои нағз мебиёд. инҷо духтаро, начинкае тайёр кардам. ана ҳамин ливер, қати картошка ва зуволае тайёр кардам. ана ҳамин хел. инҷаш калонтар, инаш калонтар, инаш майдатар, барои он ки ина барвақттар сохтагӣ будам. ина ҳозир охирон сохтагим, зувола кардагим. акнун фармировать мекунем ва мепазем. беҳад бисёр ман тайёр мекунам духтаро, қариб 100 дона. чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, пирашкипазӣ, рӯзҳои истироҳатӣ дар оилаи мо ин анъана шудагӣ духтарои азиз. ба ҳамин хотир ҳар рӯзи истироҳатӣ ман пирашки тайёр мекунам. ана ҳамин гуна пирашкиҳои сурхак мебиёд духтаро. ҳамин рецепт ки агар тайёр кунед, ягон дона пирашки кушода намешавад. ана ҳамин хел ҳамаш як хел мебиёд. Как красиво снимает, да? Все прям вот точь-в-точь, как вот в реальности, только на камере. дидед духтаро, вақте ки хамир дар дохили равған калон мешавад ва рам мекунад духтаро, ин дар бораи он далолат медиҳад ки хамири шумо дуруст вай шудагӣ, дуруст шӯридагӣ.
хамир дуруст шӯридагӣ хамири ҳамин пирашки бояд анами хел дар дохили равған зиёд шавад ва рам кунад. ана духтарако ина бинед пирашкия бинед чӣ хел аҷоиб омадагӣ. духтаро инҷо ман сливочное масло илова мекунам. пешакӣ бояд аз яхдон мегирем то ки мулоим шавад. баъдан барои мо творог лозим аст, разрыхлитель ва 2 дона тухм. аз сабаби оилаи мо калон буданаш 2 дона илова мекунам. аслан 1 дона, ман 2 дона илова мекунам. баъдан асал 200 грамм асал, 200 грамм сливочное масло, корица лозим аст. корица илова мекунем духтаро, ванилин, цедраи апельсин ё ки лимон, тақрибан 1 қошуқ, ва асал илова мекунем духтаро. асали мо асали гречневый аст, барои ҳамин коричневый рангаш. асалам тақрибан 200 мг, яъне 1 стакан. ман бошад ҳамаи маҳсулота духтаро 2 баробар зиёд мекунам, барои он ки оилаи мо калон. 2 дона крышку машиной это включи теперь муку. орд илова мекунем ва хамира мешӯрем то консистенсияи сахтро омада бошад. то хамир сахт шуда бошад мешӯрем хамира. духтаро хамири мо тайёр шуд. ҳозир анами хел ана ҳамин гуна мешавад. вақти формировать кардан ба камтарак крахмал илова мекунем. дар яхдон меистад дар муддати 30 дақиқа, баъдан формировать мекунем. духтаро ина хамири мо истод дар яхдон ним соат зиёдтар 40 дақиқа. ҳозир формировать мекунем. камтар крахмал мекунем барои начаспидани хамир. баъд хамирро мисрат мекунем. Вы на 200 градусов их печете? Не на 180 надо? Да, нормально. ана духтаро печениҳои мо тайёр шуд. беҳад мулоим омад. ина бинед. бояд тухм мекардему, лекин тухм накардам, барои он ки вақте ки хунук шавад сахарни пудра мечошем.
салату сделаем и возьмем эти печеньки. Да? Да, возьмем. Давайте там вместе будем. Нет. Ты что? Сейчас уже ему будет. Полимера. شده؟ دخترها این خانومه ما آماده شد. اینجا باشد چکه قطع زیلین تیار کردیم و تا تیار شدنی خانوم ساجیده تورت تیار کرده است. همین تورتی فسونک تیار کرده است. به حد بالعزت تورتای ساجیده. همین خیلی حالی یکان روز ریسپتش کتی آماده میکنم. کیستم تا هر زمان پیش نظر بینم تو را گاه گذر کن سوی ما تا در گذر بینم تو را من کیستم